дар зиндагимон баъзе тасмимҳоро ӯ баро мо мегирад вақте ки мо ба хулосае омада наметавонем. пешрӯи кору фаъолият, таҷрибаандӯзӣ, дастовардҳо ва ҳаёти шахсӣ ӯ лозим донист то як донишгоҳи дигарро хатм намоям. ҳамин шуд ки барои 374 рӯз раҳсипор гаштам барои хизмати модарватан. инак бо сари баланду фароҳмандӣ дида ба дидори якояки шумо расидам ки аз ин худоро сипосгузорам. акнун бо донишҳои андӯхта, китобҳои хонда ва як дунё идеяву қиссаҳои навишта шуморо баҳравар хоҳам кард. ин ҷо ки обуна ҳастед ё мешавед, акнун то тавон он идеяҳое ки дорам бо мадади худову ёру рафиқон амалӣ ва пешниҳоди шумо хоҳам кард. умедворам ки пайгири дунёи рангини ман хоҳед монд. ман омадум аяскарӣ. худо нигаҳбонтон бошад. дифо медиҳам, дифо аз хотироти рангин.